салом дӯстони хубам, умедворам ки ҳама хубу хушед. бовар кунед шуморо пазмон шудем, зеро чанд рӯз бо иллатҳои гуногун ё гуфти он гапҳо узри муваҷҷаҳ натавонистем ки бо шумо бошем. аммо имрӯз мо камбудии чанд рӯз набудани худро бо чанд хабари тару тоза ҷуброн мекунем. инак олимпиадаи Токио ҳам оғоз ёфту, мо шумо метавонем баромади беҳтарин варзишгарони оламро дар чандин намуди варзиш тамошо кунем. албатта тоҷикистонро низ чанд варзишгар дар якчанд намуди варзиш дар ин мусобиқати бузург муаррифӣ мекунад ва бо онҳо барои камёбӣ мехоҳем. аммо инҷо мо на дар бораи бозиҳои олимпӣ, балки бозам дар бораи Барселона хоҳем гуфт. ҳамагӣ чанд дақиқа вақти худро дареғ надоред то чанд хабари навро бишнавед. омодаед? Пас рафтем. ва чун ҳамеша бояд хотиррасон кунем ки дӯстони мо аз 1x бо промокоди барстратежӣ барои ҳама обуначиёни канали мо то $100 бонус омода карданд. акнун тамошои бозиҳои дӯстдоштаатон бозам ҷолибтар мегардад, зеро барои рақобатҳо ҳамеша коэффициентҳои баланд пешниҳод карда мешавад. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Рея Маная омодагии худро ба мавсими нав он қадар хуб сар кард ки чанд дастаи Ла Лига хостори харидории ӯ шуданд. Кадис, Сасуоло ва Фамаликана аз зумраи ин дастаҳое мебошанд ки шавқманди даъвати ин бозингари Барселона мебошанд. албатта харидор шудани ӯ на фақат барои оғози омодагии хуби ӯ ба мавсими нав аст, балки баромади поринаи ӯ ки дар озаи ҳарифонро голболо мекард таваҷҷӯҳи бисёриҳоро ба худ ҷалб кардааст. ин бозингари албанӣ ки дар дастаи Барселона бе бозӣ мекунад, дар мавсими гузашта дар 22 бозӣ 14 гол задааст. клубҳое ки дар боло номбар шуданд омодан аз 3 то 5 миллион барои ӯ пардохт кунанд. ҳарчанд барои Барселона ки гуфти он гапҳо айрӯи миллиард гап мезанад, 5 миллион чизе нест. аммо барои як бозингаре ки барсамагӣ бо 700,000 ба дасташ оварда буд, 5 миллион кам нест. аз сӯи дигар барои Лапорта имрӯз 1 евро ҳам пул аст. худо аз камбағалӣ нигаҳ дорад. Климан Лангле аз бозингаронест ки мебояд Барсаро тарк кунад. мавсими гузашта бозингари фаронсавӣ чанд иштибоҳи қабеҳ карда ки ба бохти Барса оварда расонид ва маълум аст ки дар чунин вазъият рӯбарияд норозигии худро аз бозии Климан изҳор дошт. ба ҳамин назардошт Лангле дар рӯйхати бозингарони оқшуда, яъне онҳое ки Барселона дигар бо онҳо ҳамкорӣ кардан намехоҳад, ҷо гирифт ва Барселона бо ҳар роҳ восита мехоҳад аз ӯ халос шавад. акнун барои аз ӯ халос шудан Барса як вариант дорад. Ромаи Италия мехоҳад ки Ланглеро дар хати дифоъ худ истифода кунад ва барои ин омода аст ки ба клуби каталонӣ 15 миллион пардохт кунад. аммо иллат ин аст ки Барселона барои бозингари худ на камтар аз 25 миллион мехоҳад. ман ростӣ гоҳ-гоҳ ҳамин Барселонаро намефаҳмам. охир агар аз ӯ халос шудан хоҳед, чаро боз гуфти Игнат Петрович таргаватса мекунед? дар ҳамин вақти бепулӣ кадом ахмақ барои Лангле 25 миллион медиҳад? худи Лангле бошад хостори гузаштан ба премер лигаи Англия бошад. чанде пеш Эвертон мехост ӯро харидорӣ кунад. ин бечора ҳам дар миёни ову алов мондааст. медонам ки баъди шунидани ин хабар чӣ мегӯед, аммо бовар кунед худи мо ҳам аз ҳамин хабарҳои подарҳаво нисбати Гризманн безор шудем. пешдоз мегӯям ки замони ин хабарро навиштан як хабари дигар низ пайдо шуд ки Гризманн танҳо ба Атлетико мегузарад. аммо ба ҳар ҳол биёед ин хабарро шунавед. хулас Ювентус омодааст ки Гризманнро бо масъулияти харидорӣ ба иҷора бигирад. аммо инҷо боз як агар вуҷуд дорад. аслан ин агари каму ғам нест. агар ин аст ки Роналду бояд аз Ювентус равад ва дар ин сурат Ювентус Гризманнро ба Турин меорад. ҳамин чанд рӯз пеш хабар аст ки Барселона ва Ювентус омодаанд Гризманнро бо Дибала иваз кунанд. қиссаи бо саоли Атлетико иваз шудани ӯ ҳам тамом нашудааст. аммо ку кафолат ки Роналду аз Ювентус мераваду Гризманн ба Ювентус мегузарад. дар сурати ба иҷора рафтани Гризманн Барселона аз пардохти моҳонаи ӯ ки солна 35 миллион евроро ташкил мекунад халос мешавад. ана инро ойлик мегӯянд гаште мо ба 10,000 урусӣ қаноат карда. хоб бовар кунед хо не Реал мехоҳад ки Барселонаро дар мондани Месси дар Ла Лига кӯмак кунад. аз диди роҳбарияти Реал будани Месси дар чемпионати Испания аз лиҳози маркетинг миллионҳо евро фоида меорад. рафтани Роналду аз Реал ҳам дар вақташ миллионҳо зиён ба Ла Лига овард ва дар Реал набудани Мессиро дар чемпионат хуб дарк мекунанд. агар касе нафаҳмида бошад содда карда мефаҳмонем. Реал ин корро аз рӯзи хуш намекунад. тасаввур кунед ки барои тамошои як Ccылкаи ки Месси бар муқобили Роналду бозӣ мекард чӣ қадар мухлисон ҷамъ меомаданду даҳо давлати олам ҳуқуқи пахши онро мехариданд ва ин албатта ба буҷаи Ла Лига миллиардҳо евро фоида меовард. Роналду рафт ва эътибори классико камтар шуд, вале агар Месси ҳам дар Ла Лига бозӣ накунад, гуфти он гапҳо просто катастрофа. ана барои ҳамин Реал ҳам сахт хостори мондани Месси дар Барселона
Барселона аниқтараш дар Ла Лига мебошад. Бо мақсади кӯмак дар ин кор Реал ба роҳбарияти Ла Лига муроҷиат кардааст то тавонад кӯмак кунад. Хавиер Тебас, президенти Ла Лига ҳам омодааст тамоми ҷузъиётро бо сарпарастони Ла Лига ҳаллу фасл кунад, зеро ӯ хуб медонад ки Ла Лига бо Месси чи асту бе Месси чи. Барселона ва Ювентус як бозии рафиқонаро дар доираи ҷоми Гампер баргузор мекунанд. Қарор аст ки ин бозӣ рӯзи 8 август дар варзишгоҳи Камп баргузор шавад. Муҳимтар аз ҳама ин бозӣ бо ширкати мухлисон баргузор шуда, интизор меравад ки ҳудуди 20 000 нафар дар он ширкат кунанд. Бояд гуфт ҷоми Жоан Гампер аслан ҳамасола дар қисмати 2 моҳи август баргузор шуда, дар он ҳам дастаи занона ва ҳам дастаи мардона ширкат мекунанд. Сараввол занҳо ва сипас Роналду бо Ювентус ва Месси бо компанияш ба майдон мебароянд. Дар собиқи ин мусобиқа аз чорякфинал, нимфинал, бозӣ барои ҷои сеюм ва финал иборат буд. Аммо аз соли 1997 онро ҳамагӣ то як бозӣ кӯтоҳ карданд. Албатта ин мусобиқа дар доираи омодагии Барселона ба мавсими нав баргузор карда шуда, аз ҷониби дигар он намоишӣ аст, аммо он ба ҳам омадани даҳҳо ҳазор мухлисонро дар бар мегирад. Охир чӣ гуна нагирад ки вақти худи Роналдои бузург боз ба Камп меояд ва бо Месси беҳамтур рӯбарӯ мешавад? Бошад, аз оно бозӣ, аз мо тамошо. Гуфти бобои ғулом, тамошо як бозии хуби дигар кира куштааст. Барои имрӯз тамом. Андешаи худро нависед ва мо албатта ҳамаи онҳоро мехонем ва ба инобат мегирем. Нависед ки боз дар бораи чӣ шунидан мехоҳед. Барои таваҷҷӯҳатон як олам сипос. Акнун метавонед аз пай корҳои рӯзмарраи худ бошед ва бовар кунед ки ҳамааш хуб мешавад. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.